ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Авто ТВ. Бардорои ғариб, бардорое ки аз дуру наздик айни ҳол мара тамошо карда истодаен, салому дуруди худ барои шумо боз як бор дигар. бовар кунед, агар бениҳоят хирсанд ҳастем бардоро дастгирӣ карден аз нол то ба имрӯз, мо ҳам пасаратса мекунем ки хонаҳои хуб барои шумо пешкаш кунем бо наврҳои зинда. дӯстон ва меҳмонони азиз, касоне ки нав омадаед, хоҳишмандам як донаи лайк ва ҳатман обуна шудан фаромӯш накунед. ҳатман барои реклама кардани хонаи худ метавонед ки муроҷиат кунед. канали Авто ТВ ҳамвақт дар хизмат шумо. имрӯз 7 октябр соли 2025 навори хонаҳо кардем бар шумо. марҳамат, фикри бардорои ғарибам кардагим. бине навора. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъ карда дошта бошед, ширкати грузопиревозки Акай Хуршеда тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш қадом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо, борҳо бурда мешавад. душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Моминобод, Восеъ Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯй мекунанд. дӯстон, ба шумо компанияи Global Trendро тавсия медиҳам. поксозии бадан, барқарорсозии саломатӣ, мустаҳкам кардани масъулият ва пешгирии бемориҳои фаъолият мекунад. маҳсулоти машҳур аз Global Trend: якум, Vitolax барои поксозии рӯда ва беҳтар кардани ҳозима. дуюм, Perfecta Lux барои барқарор кардани гормонҳо ва саломатии занона. сеюм, Vitality Lux нерӯбахш, беҳсозӣ масъулият. чорум, Jipato барои поксозии ҷигар. панҷум, Norm барои мӯътадил кардани фишор ва гардиши хун. шашум, Multi Energy энергетикии табиӣ бе кафеин. ҳафтум, Immunolux барои тақвияти системаи масъулият. глауни бардоро барои асаб, зоб, саратон, сахар, остеохондроз, верикоз, кистаи сар, зерини чашм, манингит, грижа, язваи меъда, эрозия, кирми рӯда, хуласига бардоро ба ҳамин дардо даво мебахшад. метавонед ки муроҷиат кунед дар ватсапе ки дар рӯи навар мондагӣ ҳастед. барои саломатии худтон бардоро бетараф набошед. ина марҳамат, фикри беморорам кардагӣ. ба эълони аввал мегзарем дӯстони азиз. эълони аввалмон чие? эълони аввалмон хонаи фурӯшӣ айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. навор бениҳоят бародарҷонои ман дароз бад, вақти зиёди шуморам нагирем. 15 дақиқада 11 хонаи бардоро хулас тамошо кунед. не вақти мабра, не вақти шумо. дар шаҳри Ваҳдат, дар Аманал, дар Телмон, дар кӯчаи Балдургон бардоро 8 ҳуҷра дорад, 6 сотиқи замин. дӯстон бинед, 8 ҳуҷра, 6 сотиқи замин, бениҳоят хонаи нағз. дарахтҳои мевадиҳандам дора бар замин, кухни ва ҳаммом ҳоҷатхона ёш ҳаст. 4 тарафакаш маҳкам, ремонташ аллакай ба хизмати шумо дӯстон маълум. 642 000 сомонӣ айни ҳол гуфта истодан. ба доллар агар бигиремаш 70 000 доллар. ҳавлӣ дар тарафи роҳи Аманалай, баъди сешанбе бозор. аз Аманал то хона 6 километрай. ҳавлӣ навсохтагиай, рақамҳое ки дар поён мондагӣ буд, марҳамат бардоро тариқи ватсап тамос гиред. ба эълони дуюмон мегзарем. боз квартираи фурӯшӣ дар Ёвон даст бардоро, дар 50-солагӣ дар кӯчаи Қурбон мега дӯстон, дар ҳамон тараф аст. шахсоне ки дар Ёвон бошед, хитон аллакай мефаҳем бардоро Ёвон буда. 2 ҳуҷра 44 метри квадратӣ дар якум ошона аст. ин квартира аст бардоро. свет ай 24 соат, яъне ки 7 соат свет аст. айни ҳол ҳамин доми 4 ошонаага хидихона бошад, дар якум ошона қарор дорад. айни ҳол ба шумо лифт лозим намешавад. 2 ҳуҷраага 44 метри квадратӣ, 275 000 сомонӣ нарх кардан. айни ҳол боз муомила аз номи канали мо. рақамҳое ки гузоштагием бардоро 2 рақам аст, ҳам ватсап ва ҳам телефони дастӣ. хоҳишмандам метавонед ки
яъне ки тамос гиред. Дар наздикиш мактаби 75 ва садик астай. Магазинам ҳаст бардоро. Ҷош қулай яъне. Ба эълони сеюмон мегзарем. Хонаи фурӯшӣ айни ҳол дар шаҳри Ҳисор будааст. Ин навор ҳам бениҳоят дароз буд, яъне ки камтар давондем ки вақти зиёд шуморо ҳам нагирем. хуб дӯстони азиз, дар шаҳри Ҳисор, дар Уртабуз, дорои 4 дархона ва 7 сотиқи замин, 4 ҳуҷра 7 сотиқи замин дорад. 320 000 сомонӣ айни ҳол нарх. Рақамҳои 918 63 03 55 марҳамат занг занед. Бания дар дарун. Масъалаи ҳуҷҷатҳо, яъне ки документ, бардор документҳо ҳастай. Об дорад. Свет лимит қатъияй. Дар наздикии каначкаи таксиҳо. Мактаб ҳам наздик аст дӯстон. хуб такси аз политехнику ҳам доре мега. аз Ҳисор ҳам ҳаст. хулосига бардоро дар ин масъалаҳо шумо мушкилӣ намекашед, яъне дар масъалаи техника ва дар масъалаи ҳуҷҷатгузории ҳамин хона. метавонед ки бардорҷонои ман боз агароткорӣ кунем бар замин. касоне ки мақсад меҳнатдӯст боша, агар бихоем меҳнат кунем, марҳамат бардоро. 5 магазинои калону хурд аст. 7 сотиқ ва 4 дархона. мегзарем ба қисмати дарунии хона бардоро. ҳолат ҳамин састаини ҳамин хел. хоҳишмандам фикри ақидаҳои худтона дар комментаре нависен. нархш айни ҳол гуфта истодан 320 000 сомонӣ, неки боз муомила. шаҳри Ҳисор дар Уртабуз аст хели ҳамин хона. ҳанамихе бардорои азиз, агар боша шумо дани хонаҳо метавонед ки муроҷиат кунед. дар номерҳои баъди хишро мегирем, эълонш мекунем. мушкилӣ нест яъне. ба эълони 4 мон мегзарем дӯстон. квартира гуфтем бардорои халанака ягон коробка бошад то ҳами 300 000. ина марҳамат дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар Душанбе аст. дар маркази ҳамин рӯдакия бардоро. дар маркази рӯдакӣ домдоми 10 ошонаага хели ҳамин квартира бошад. квартираи беремонт айни ҳол дар 4 ошона аст. дар 4 ошона. баъд аз харидорӣ кардани ҳамин квартира боз шумо бардоро метавонед ки аз худатон маблағ сарф кунед барои ремонт карданаш. хуб 295 000 сомонӣ. 45 квадратаи дуҳуҷраага мешавад. ҳаммом ҳоҷатхонаро бардоро у масъалаша мақсад худтон бо мебинед. хоҳен санузелиш мекунед, нахоҳен не. рақамҳои 988 93 92 99 ва 882 22 17 36 ду рақам гузоштагим бардоро. навастройкай ҳолаташ айни ҳол дар ҳисоби коробка. сартона бардоро аз тиреза мебурем, шаҳр намудор мешавад. дар наздикиш ҳама чиз ҳаст. мактаб ҳаст, садик ҳаст, бозор ҳаст, больниса ҳаст, любой транспорт ҳаст. мақсади гап дар гап занем ягон хато бошад, аз шумо азр мехоҳам бардоро. мегзарем ба эълони 5 бозяи хонаи фурӯшӣ будааст бардоро. ин маҳз барои бардорои ғарибе ки айни ҳол дар Русия ҳастем. хонаи фурӯшӣ дар Русия, дар город Ореха Зуево мехонем, менависем, Зуева менависем. деревная Малая Дубна бардоро. ам хеле ҷо ҳастай дар Русия. дуошонаага аст, дорои 6 сотиқ, 5 дархона. ҳамин 5 ҳуҷраро бардоро квадратша ҳисоб кунем, 165 аз 5 метри квадратӣ. неки сотиқаш 6 сотиқи замин дорад. всеолиш меган ку нарх кардан 10 миллион рубл. шахсоне ки мақсад фарзандотон қатъи оилатон рафтагин, ҳамин хел нарх қатъи бардоро метавонед ки шумо хона бихаред айни ҳол. рақамҳои +7 991 130 8403 ҳам ватсап ва ҳам дастяка. 5 комната дорад, кухни, гостевой аст, обу свет дораи масъала. мақсади гап ки бардоро мушкил намешавад. 2024 ҳамин хона сохтагай. ба шумо маълум буд ки ҳолат чӣ хел бисасан чӣ хел. ба эълони 6 мон мегзарем дӯстони азиз. боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дар 9 километр дорои 3 сотиқ 2 комната 350 000. ака ҳамин хел нарх гуфтесан ҳозираашта.
шумо агар хонахар бошен биган ки 350 не яка 250 та ба майда майда бордуро ами чишмо ҷоша мегирад. нарх навои шумо тамос ҳатман гирен рақамҳои 919 охираш 47 ҳам ватсап ва ҳам дасти яка иловагиш чиай як тамом якта ҳуҷҷатхона дора ҷойш қулай на ҳам километр бисёр шахсо яъне ки мештад мекунанд мақсад ҷои нағз марамат занг бизанед ё ки рафта аз наздик як бор дигар хонара бибинед. элони ҳафтум мегзарем. дар ҳамин наворе ки бардору ма мақсад мусиқӣ мондагием агар ба шумо маъқул бошад бигӯед ки дудаҷон мақсад созай агар маъқул набошад мусиқиша алиш кунем. хуб мегзарем ба элони дигарӣ. боз хонаи фурӯшӣ дар душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ аст ки дорои 2 ҳуҷра ва 2 сотиқи замин бардору аки чӣ хел бигум то бардору бовар кунед агар ҳамин имсол бениҳоят нарх навоҳои хонаҳо ва квартираҳо ба чунон баланд хестанд ки дигар нархҳошон рости гап хидмат гуфтан намеояд. 475 000 сомонӣ. тамос гиред тариқи ватсап. аки медонам ки ба фикр ми хона савдо намешавад яка аз мани як мондан аст ва шахсоне ки масалан хонахар бошанд агар боз худтон мефаҳмед ҳолата рақамҳое ки гузоштагием бардор маромат занг бизанед аз ҳуҷҷатҳош техпаспорт дорад. ба илони ҳаштум мегзарем дӯстон. хай ин квартира аст квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе дар ноҳияи шоҳ мансур яъне ки дохил мешавад 2 ҳуҷра дорад дар 4 ошона айни ҳол 44 метр квадратия 485 000 сомонӣ декомнатага квартира. аки ҳолат ба ҳолат маълуме бардору качествои кора яъне ки шумо мебинед хулас хона агар замонавӣ бошад дар ҳақиқат арзанда бошад маблағе ки мегзоранд мисол арзанда бошад ҳами мардум харидорӣ мекунанд. рақамҳои 006 55 35 42 маромат занг бизанед. ремонти хона ба шумо маълум ки люкс кардаги ҳама чизи чораш дар дохил астаи техпаспорт дора ҷои қулай фақат даромада зиндагӣ карда мемонам халос. ба илони наҳамон мегзарем. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе анаиш боша бардори азиз дар зарафшон аст 2 ҳуҷра дар 10 ошона айни ҳол қарор дорад. хели ҳамин квартира 44 метри квадратӣ 370 000 сомонӣ нарх айни ҳол мегана ками хабар дорам ҳамиқа нарх карда истодам боз муомила дорад лекин тамос тариқи ватсап рақамҳои тисел дастӣ ва ҳам ватсап яка 933 02 20 28 маромат занг бизанед. домдоми навсохт аст ҳолаташ состоянияш ба шумо маълум ки яъне ки бардоро замонавӣ аст обу барқи доимӣ дорад ҷои қулай тарафи зарнисор хона маҳз барои даромада зиндагӣ кардан 100% тайёр кардаги фақат медороен зиндагӣ мекунед тамом. ба даҳумин эълон мегзарем дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ айни ҳол дар шаҳри душанбе ин дар рӯдаки аст бардору дар ноҳияи рӯдакӣ дар гардиши фабрика аст 2 ҳуҷра дорад 4 ошона дар 4 ошона квадратш ҳам хуб лекин нархаш ба фикрам ки каме гарон 57 метри квадратия. рақамҳои 888 99 00 17 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ маромат занг бизанед. бо таъмири аврупоӣ кардаги яъне ки евролюкс бардору об барқ ва канализатсияи шаҳрӣ доимӣ ҳаст. фавран фурӯхта мешавад мегакамон бо нархи 449 000 сомонӣ. маромат занг бизанед касоне ки харидор бошанд. агар боз як эълони дигар аст бардору. эълони 11 ҳамин ки хоҳишмандам рӯи хотири навори мо рӯи меҳнатҳо ҳатман обуна шавед дар канал чунин рекламаи зебо агар шумо хоҳед барои савдои хонаҳои худатон мардор азиз метавонед ки дар ватсап телеграм имо муроҷиат кунед. Авто ТВ дар хизмати шумо аст. подписчикои муҳтарам ба шумо ташаккур мегӯям то ҳамин дам бо ман будед навори маро тамошо кардед. ман аз ин бениҳоят миннатдор. то наворҳои оянда дӯстон худованд ёр мададгортон бошаду паноҳтон ба худо.